раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар паёми солонаи худ ба парлумон дар бораи фаъолиятҳои гузашта ва ояндаи ҳукумат суҳбат кард. Дар ин паём, ки 2 соату 45 дақиқа идома кард, оқои Раҳмон аз бахшҳои ба монанди маориф, бонкдорӣ, тандурустӣ ва саноат интиқод кард. Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла дар ин паёми худ аз низоми маорифи кишвар ба шиддат интиқод кард ва гуфт, ки дар маҷмӯъ бахши маорифи кишвар ба дигаргуниҳо ниёз дорад. ҳамун барномаҳои замони кӯдак қадим аст. каниспектҳои ҳамун кӯҳна аст. маълим омӯзгор меорам, каниспекти кӯҳнаро варанг мезанад, гузашт рафт. аксарият омӯзгорҳои мо системаҳои нави иттилоотию дигар қатъи кор кардан бо донишҷӯёну бо омӯзгоронро намефаҳманд. раиси ҷумҳури Тоҷикистон ҳамчунин аз афзоиши ҳаҷми маоши кормандони соҳаҳои гуногун хабар дод. Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла гуфт, ки сар аз 1 январи соли оянда музди меҳнати низомиёни тоҷик 25% боло бурда мешавад. ҷаноби Раҳмон ҳамчунин пешниҳод кард, ки аз аввали июни соли оянда маоши кормандони бахши маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва буҷавӣ, стипендияи донишҷӯён 20% боло бурда шавад. ҳамин тавр андозаи нафақаи ятими кул 25% ва музди ҳадди ақал 50% зиёд карда мешавад. оқои Раҳмон пешниҳод кард, ки андозаи ҳаҷми аққали маош дар кишвар 600 сомонӣ муқаррар карда шавад. айни ҳол дар кишвар маоши ҳадди ақал ҳудуди 400 сомонӣ ва маоши миёна каме бештар аз 1300 сомонӣ аст. 75 маротиба боло рафтани маоши мардум ёки даромади мардум, ки дар ин паём зикр шуда буд, каме як рақаме ҳаст, ки каме баҳсбарангез аст ва он ба гумони ман таҳиякунандаҳои ин паём аз ҳамин беназардошти сатҳи таваррум ин рақамро оварданд, ки як намуди хеле баланд нишон додани рушди Тоҷикистон дар ин давраи истиқлолият мебошад. раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар паёми солонаи худ ба парлумон солҳои 2022-2026-ро солҳои рушди саноат эълон кард. ин паём аллакай нишон медиҳад, ки ҷомеаи мо, давлати мо аз он марҳилаи барқарорсозӣ гузашта ба марҳилаи рушди саноати технологӣ бояд ворид шавад. маъмулан президенти Тоҷикистон дар паёми худ аз муваффақиятҳо суҳбат мекунад, вале хеле кам дар бораи камбудии кори ҳукумат изҳори назар мекунад. ин суханронӣ бештар мардумро ба инсиҷом даъват мекард, яъне муттаҳид шудан даъват мекард ва барои ободии кишвар ва мисоли бисёр равшан ҳам дошт, ки дар 3 сол 25 000 қариб иншоотҳо сохта шуданд ва мо тавонистем, ки тамоми гӯшаҳои Тоҷикистонро обод кунем. мунтақидон мегӯянд, Эмомалӣ Раҳмон ҳеҷ гоҳ дар паёми худ дар бораи мушкили муҳоҷирони тоҷик ва нарх дар бозорҳо ва маҳдудияти озодии баён ва дину иқтисод ишорат намекунад.